Ассалому алейкум подписчикои азиз, ҳама каса хубен, назин подписчикои хушрӯи ма бозори Корон омадагем. Материалои шубае ки 1000 сом, 1500 сом шумо мехаред. Ҳозир шумо палто мехаред ки шуба мехаред, амихалиян 1500 сомона. Ҳозир ма материалошона навор мекунам. Масалан да 2 метр шумо алакай шубаи 500 сомона, даже 400 сомона тайёр мекунед. Духтуш медонед ки арзон 100 ё 150 сомона. ин шубара хушрӯгиша бинед. Аҷоибот. Ира ҳар чи хоҳен медузен. Расветкошон ҳастай. Метрошона чанди гуфтед? 120. Ҳамаша миҷа як нархай. 120 сомон то 140 сомона. То 140 сомона. Инами чизе ки ҳозир ман обзор кардестам, духтаро хушрӯгишона бинед. Медонед ки 1000 1500 аниқ мо палто мехарем. Ҳозир материал мехарем, духтаро рост садбарг пеш дузандаҳо меравем. Ира медузонанд, баъд аҷоибот фасон шубача мебиранд. Иншаллоҳ ман суроғара мефаҳмонам. Бозори Корвон, хитои бозор ҳама медонанд. Контейнери 147. Доставка низ доранд. 1 метр шагирин обязательно шубача хуш мебирад. Бариё 180, баъзиёш барош 2 ҳай. Ҳозир барошон ба хаёлам 2 метр. Чихел светои необычный. Ина касе доставка хоҳам, рақамҳои савдогара мондам. Дар рӯи экран метонед маълумоти бештарро аз савдогар гиред. Аҷоибот шубача хушрӯ мебирад, духтаро. Боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. Ин иш чандай? 100 120 сом. Ани моделеш чи? Иша. Ина духтаро 120 сомонай. Ма имина ҳамира палтоша бузурда дидагим, духтаро хай 1200 сомонай. Ҳозир даҷа боша, духтаро 120 сомон 1 метр 240 сомон 2 метр мегирен. Агар 150 сомон дузен, алакаш мод қариб туген 400 сомон да ҳисоб китоб кати палтичаи тайёр. Аҷоибот хушрӯвакай. Доставка дора савдогар, духтаро. Рақамҳоро ман дар рӯи экран мондам. Маълумоти бештарро низ аз савдогар мегирем. Байни моделошам ҳаст. Моделишам необычный ё арзона. Ина 80 сомон 90 сомон. Ина ба ё бо расветка доранд, духтаро. Ғайра инда пуша сиёҳ буде да пушти, духтаро. Да болом нағалта. Ина духтаро хушрӯги палто чора бинед.